Free Boys Records Dushanbe Production. Asri бистияги шкиқи мадинтими бесун Смайлик ба ҷои табассум духтарои бенози наглиди чашм фақат да ҷеб фақат да фикри грет духтарои хушрӯй беҳусна бенур ба макияж главни бари ҳақиқаш ҳамаш мега ошиқам неки ай ишқ дуран асри 21 дехта мековасум бача фигура ишқам ранги қимор шид сумдори ишқбозӣ ки камбағал да тайдом қати пацано контрбозӣ ки комплимент романтика намеге зара дига надори хаб доштаги варақ зана биёва дила дехтарак номуса гум кард бовар ки даже зиқлес просто очаша фамон очашам даже зиднес ғуломи кайф шида ба кайф шида насир ба худо қасам дил месӯзад да пацанои зангир шаво да дискотека ҳама дехтарако ёш да чиво мастай ки роста места да пошт да чиво хушрово нозекан дилат омеша намедона куҷо мера қати ки хомеша бачхе нақапакас аз пиди сифи стрипита шабқати чакас буд намедона ховайтита пита еҳ кудакати самир кудакатим самир и поколени хиёл мекунан намера тай замин бо мора киштаги алкон мебинам ки да пишти балкон бегон хеб вуҷуди шамол дарах мечим ба шабо дига чӣ гап занем мо одамои одамсоза чӣ насиҳат кунем охи калонои пуфакбоза бо мора киштаги и кайфо мебинам ки да пишти балкон раҳрувако бахлашкай шикоф бор дорам да қоб маладёш ояндаи ватан куҷой ту оянда ҳай маладёш кайфи наркоман то кая пояндай брат дига интизори насли солим ту набе ҳомила да шикам кӯдак да дасташ сигарет то чанде нигоҳ кунам сарома дард мегира пацан беинтерес таваккал ба худо зан мегира шабачаҳои ноумед арӯсои нодихта ҳайфи тую тамошо ҳайфи қалинги сухта тикток инстаграм ютуб и асри 21 дихта ай хона набромад не ки ҷаҳон дидай